Салому алейкум, хуш омадед ба канали Мурод. Имрӯза мавзӯи мо дар бораи митинги мигрантон дар Москва ва дуюм бошад савол ва ҷавобҳо. Хабар омад ки дар Москва мигрантон митинг бароштанд. Расходимся, иначе будем применять физическую силу! Давайте, давай! Старшего вызовите сюда поговорить! Одного старшего, в чем проблема? Не доводите до лишних дел, говорю, одного старшего! 2020 года применяет силу против мирного народа. Применяет силу. Где он? Где он с дубинкой нас? Чего вы руки к нам прикладываете? ба гуфти расонаҳо ин митинг дар бораи он шудааст ки нархи хонаҳои иҷоранишинро дар он ҷо бардоштанд. бисёриҳо дар YouTube савол карданд ки дар бораи грин-карта кай сар мешавад, чӣ хеле ҳуҷҷатҳо лозим аст. дӯстон, барои грин-карта паспорти хориҷӣ, сурат, дар суратхона медонем, мефаҳмед ки чӣ хеле сурат лозим аст ва шуд агар ҳамсар дошта бошед, агар ҳамчунин заграни ҳамсар, сурати ҳамсар, шуд дигари чиз дар кор нест. ин бошад аз моҳи октябр то моҳи ноябр давом мекунад. дар як сол як бор ба ҳеҷ кас бовар накунед. Агар дар дигар вақт шумо пур мекунам гуд, агар ваъда дед ки шумо мебуред, ин гапҳо ҳама дурӯғ аст. дӯстон, видеоро ба шумо писанд бошад, лайк намонед. То боздид.